2021 сол Ravon R4 дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем ва ин мошин истеҳсоли Узбекистон аст ва агар бихоҳед аз нархи навои мошин бохабар бишавен пас навора то охира тамошо мекунем ва фикрҳоятонро ҳатман оиди нархи навои ин мошин дар комментария бинависонед. Оиди ҳамин мошин кадоме ки чӣ маълумоте медонад дар комментария бинависонад. Тамошо мекунем, албатта ки лайкҳоро бигзорен. Рафтем. Равон бародаро, Равон R4 2021 узбекский мошин Узбекистон мезодаш. Объёми як 4 бензин ана 2021 солай. Тамошо мекунем, касои дар махсус мешавад. Огу Вам салон шак. Бирем салон чӣ дорад? Чордараш электропакет ана 20,000 пробег дорад. Коробкаш автомат, кондиционер ана чехоло нав. Эй, такси гаштаги нестаём? Ям салон гирифтагишен. Чанд сум нархаш? Бо муомила дору хане? Хеле вариант ҳалиши надора. Агон Hyundai, агон Corolla Боша мешавам. Так. 909 61 06 кор мекунам. 985 01 46 00 занг бизанед, чақчақ мекунед. хай бо барои шуморо бештар маълумот мехоҳам. Хай бо ин ахтон диден ҳолати мошина.